Нома чӣ? Ҷои якум гирифтӣ? Не, ман хонандаи синфи чори Г дар муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами шаш мекунам. Аз рӯи адабиёти сеюм иштирок кардам, аз рӯи сеюм. Хеле ман медонам. Нас, нас. Ман шуморо гӯш кардам баромадам. Хонед боз. Ҳар сол мегузарад. Ҳар сол. Хоб иштирок кунед. Гап дар бораи маблағаш намеравад. Шумо бинед, мана шинохтам. Чанд сола ҳастӣ? 10 сола. Бо ин 10 сола ҳозир падару модарат чӣ кор мекунанд? Модарам хонашӣ аст, падарам сарҳадбон. Падарат чӣ? Сарҳадбон. Сарҳадбон? О, низомӣ, бале. Оянда шумо чӣ мешавед? Духтур. Барои чӣ? Барои Гиря накун, накун, гап зан. Барои чӣ? Чӣ? Бисёри беморӣ дора мегӯяд. Бисёри беморӣ дора, мегӯяд табобат мекунад. Чӣ проблема аст? Оилатонда ки бемор аст? Чӣ касал аст? Бемории рӯда. Духтуро чӣ рафтед духтуро? Бурдан? Чӣ гуфтанд? Чӣ гуфтанд духтуро? Гиря накун. Хонавон кардӣ? Оли ман равон мекунам, шуморо ташхис мекунам, ҳаминҷо табобат мекунед, гиря накун, набошед. Набошед, писарам, набошед. Ана медонӣ аз чӣ шудӣ? Хӯрок мехӯрӣ саҳарё? Нағз мехӯрӣ хӯрок? Чӣ мехӯрӣ саҳарё? Саҳарё ҳар паррез модарам худаш метиҳад. Худаш метиҳад? Паррези, мулоим. Ном насабаша навишта мегирӣ, кадом мактабда таҳсил мекунад? Вазира гап мезанем. Маризи меъда, вай рӯда вай дорам. Ман мебарам ташхис мекунам, табобат мекунам, манда табобати бепул, бо пул намедиҳам. Ғолиби озмуни фурӯғи субҳи доноӣ аст. Ҳаракати мега табиб мешавам, барои чӣ? Вай дорам. Вай на сар мешавам. Хобе? Саҳар мешавад, нағз мешавад. Вақте ки саҳарро вай кардӣ, китоб ҳам хондӣ, кӯшиш кун ки баъзе чизҳои параллелӣ истеъмол кун, тез тез, кам кам, тез тез. Ман ҳозир духтуро мебарам ва ташхис мекунам ва маслиҳат медиҳам падар модар худат ки чӣ кор карданд. Асан, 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 асан.